салом алейкум ба ҳама подписчикои азизу меҳрубонам, апау хоҳарон, модарон. Ҳамаи шуморо ма хушомадед мегум. Баъдан духтаро дайҷамон иҷада шавай ана барои саҳархӯрак мона бачаҳом гӯшт заказ кардан ки саҳархӯрак да мода гӯшт бирён ки инами дар ними шав хестем мо бо инами камера кадестем барои завтраки бачаҳора бигем ки дар қатори хай дига чизое мехӯрдагишон хостиян ки камтар гӯшт ҷарид кунам. Якташ гӯшти мирғ гуфт, якташ гӯшти гов гуфт. Барои ҳамин ма иҷа ҳардуш дорум меандозам, ҷарид мекунам. Бигем ки ранги қайла ҳай кунам тари мекунам шо. Дар алои паст мепазам духтаро. Мулоим қоқ нашава, чӣ шава, мулоимак шава. Баъдан духтаро дар иҷа орзуқе ки ма пухта будам ирӯз. Орзуқ бениҳоят орзуқи хушрӯ омада. И орзуқа бинен чӣ хел хушрӯа. Инам тамекунӣ мереза дидестен. Ҳатман тайёр кунен. ма шумода ам хел ба боварӣ гуфта метавонам ки и орзуқ шумода маъқул мешава. Баъдан духтаро группамона кушодем, группаи духтарора, группаи чира, группаи подписчикони беҳтаринам навистагиём ҳозир бошад. Дар ӯ группа намедонам ё ки 6 нафарем. Инам хеле хоҳишмандо бо навистан гирем. кадоме хоҳиш дорад шуморо метавонем ки дар ҳамун группа дохил кунем. ҳамин рӯз группаро кушодем. духтаро бениҳоят хурсанд шуданд. барои ҳамин хоҳишмандо метавонем ки дар группаи подписчикони беҳтаринам метавонем ки чӣ кунем, ватсап да нависен, ма дохил мекунам тона. чӣ хеле ки ма ҳамаи шумо да гуфтам, маҷбурӣ нестае. ҳар касе ки вақти иловагӣ дорад, хай вақт дар кор мехоҳӣ гап мезанӣ, нахоҳӣ кай бекор шудӣ гап мезанӣ. барои намун одамо ҳамин хел ватсап кушодем, ҳамин хел группа кушодем ки кор кадестае. ҳамун группа ана ҳамун подписчикои беҳтарини ки дар группа ҳастен комментария дар аку бинависен ку группа маъқул шид нашид, хостаи ӯ хоҳарака иҷро кардем. ӯ хоҳарак бениҳоят миннатдор шид ки шумо подписчиктона гапша да замин намонде. ма дар ҳамун группарам гуфтам ки ҳамин корҳои мо, ҳамин ҷонканиҳои мо барои шумо ҳай, барои хушҳол кардани шумо ҳай. барои ҳамин шумо барои ман азизен. чӣ хел ман шуморо гуфтам маро дастгирӣ кунен, шумо комментарияи худтонро дареғ надоштен, лайк монден, подписатсия карден. шумо хостаи маро ки иҷро карден, ман ҳам хостаи шуморо иҷро мекунам духтаро. барои ҳамин ягон ҷои фикри зиёдкунивои хеле нест духтаро. барое ки шумо маро дастгирӣ мекунед, ман шуморо дастгирӣ мекунам. гӯштбирона инам хел духтаро меандозам. даҳашане ки мепӯшонам. чӣ хел ки шумо дед руған ҷӯши бар набуд. инами хел бигем ки я мекавому даҳашама кам мекунам мемонам. руғани мо ҷӯши бадар неста. инами хел духтаро бигем ки барои завтрак тайёр шудеста. баъд духтаро ма дар иҷа чӣ дорам? як дона зарди тухм дорум. ишам гуфта гузарам. баъд на хали я подписчики азизу меҳрубонам ватсап дам хел мада саве додан барои он ки ма ами дастма задам духтаро, агар маълум боша и гӯшта иҷама задам духтаро, лат хӯрдагия ҳам хел дард кадеста. барои ҳамин ватсап дан хел саве додан ки чӣ ку зарди тухма қатъи ҳамин якҷоя карда дасту да банд ай дард мемона гуфтан. духтаро и дасти ман ҳозир чӣ аҳамият натиҳан. и ҳозир ман гӯшт майда кардам. при гӯшта ман бояд барам дастма да унивальник бушум. агар пеши унивальник равам да камера метавам. барои ҳамин як бора да ҳамин видео ҳаминам хостам нишон тиём. як подписчики азизу меҳрубон ман нависта ки да комментария ки апаҷон дасту дарда набинад. гуфта бар навистамаш ки дар вақташ гуфти дастам дард кадеста. миннатдории худам расондам. барои ҳамин дастам дард кадеста. ҳозир манам хеле тайёр мекунам. инамира тайёр мекунам. ҳар ду ямира якҷоя мекунам.
ана дастамда мебандам духтаро, барое ки дастамда нами болои нами устав зад анамиҷаш сиёҳай дар видео наёмадааст ба фикрам инамиҷа сиёҳай духтаро месӯза инҷа рагиш кулулашидак намедонам хай якеам хешит сахт задамша. Баъд барои орзуқам гуфтум чӣ хел ки шумо мебинед ин як тавақ пур буд, и ай сабабе ки ҳами қадар ба мазза шидаги ман боварӣ надоштам ки ира бихӯрам, барами камтар карда будам. Инами хел ҳамаша хӯрдан инами қакиш монд, беҳад ба мазза буд. Ай рӯи анавай бикунед духтаро, пушаймон намешавед. баъдан духтаро як чизро гуфтанӣ будам барои шумо ки ҳар касе ки мехоҳад аями маҳсулотҳои атомӣ бохабар шавад ё ин ки регистратсия шавад, агар номерои рӯи экран будада нависен, ман ҳатман шумода ҷавоб метиҳам, корро осон карда нишон метиҳам. корам накунен агар маҳсулотҳоша метавонам ки доставка кунам. барои ҳамин номерои ман дар рӯи экран метавонем ки бинависен оиди атомӣ маҳсулотҳош ё ин ки регистратсия. инам хел духтаро мебинед чӣ хел ҷӯшидааста. баланди бад намекунем, даҳанакашам хел мепӯшонем, бисёр даҳанакаша гирифтаву хеле пӯшида намегирем. инами хел чӣ хел шумо дидааст, ман инҷода ҳам гӯшти мирғ дорум, ҳам айгов дорем. И ол надора, и рӯған ай духтаро. баъд анами чӣ биромадагиай, чӣ бугум, гӯшт обҷидо кардагиай худаш. даҳаша маҳкам мекунам, анами хел меиста то тайёр шавиш. Ама ҳозир хостам ира бояд ман намекушодам, барои шумо як бор нишон тиҳам гуфта кушодам. И сафедош гӯшти мирғай, нову сирхакош гӯшти говай духтаро. инами хел ман маҳкам мекунам то тайёр шиданша духтаро меистад ямхе дар алови паст. дар инҷа шав мо дидем ки дар хона нон нестай. баъд қати духтарамо бачаам биромадем бера, рафта нону як чунин чизе ки дар хона камбуд доштем, рафта ҳамун чизҳоро гирифта овардем духтаро. рӯзона берун бениҳоят гармай бугем, баъд шабона беҳад хунук. ман хел биромадам берун, бениҳоят хунук буд. зиёд камера карда натонистам, камтарак ганам хел раҳора камера кардам. бугем ки рафтем қати ҳами кӯдако ҳамун як ду чизи даркориро гирифта дарабо гашта омадем. ҳозир дар инҷа гӯшти мо дар рӯи пилтаҳай ҷӯшидаестай. мо худмон биромадем омадем, чӣ хеле ки шуморо гуфта будам, паст кардаги будам пилтара. гуфтам то ӯ тайёр шидана и корро ман бикунам, барое ки нон камтар буд, яке дар чӣ намераса, дар сархӯрак намераса гуфта. барои ҳамин дарав биромадем, рафтем гуфтем чӣ кунем. лароки тоҷико бурем, ҳамун чизҳои даркоримона гирем. хай бо якбора уҷа магазинам диромадем. иҷада мо уже хона омадаистем, чизҳои даркоримона гирифта уже омадаистем хонада. и боша хай подъездум лифтай инами хеле харид карда омадем. хай зиёд чиз даркор набуд, доштем дигар чизҳора, камтарак ҳамун нон даркор буда, як ду чизҳоям хеле чӣ буд гирифтем гапо омадем. баъд иҷада камтарак распаковка кардагиам. иҷада нони гирдача як донаш мондагӣ буд, баъд нонҳои нонбой дошт чӣ. баъд ман гирифтам 5 дона, гуфтаям ки саҳарида гирдачаҳои гарм мешавад. инаёро ҳамаша айларо гирифтам. баъд магазин диромада, инаи давоми чиза ай магазин гирифтам. ай сабаби берун хунук будан мо тез тез рафтем гирифтем чизҳоро, тез биромадем омадем, дигар зиёд камера карда нашид духтаро. инам хай чизакҳои даркоримона гирифтем. чӣ хеле дидааистен дар уҷа хай наи рахшай барои ванашовию и соусу, хай инами чизҳоро харидем духтаро, гашта омадем. хай дар даруни рӯған меиста то сархӯрака. ҳозир шавай мо ифтор кардем, бугем ки хуфтанора хондем, и хай ними шавай бугем соат чанда, ман соата дида натонистаистам. бугем ки вақти хобай ҳозир инамира ман ҳозир мекушам пилтара, даҳаша мепӯшонам, меистам, хай дар даруни рӯған меиста. баъд саҳарӣ чӣ кӯдако метавонанд ки бардорам ба кӯдако бихӯранд. як дона барги лавлои рис андохтагим. духтаро чӣ хеле ки дидааистен, ана мо гӯшт бирёне ки ман кардам, ҳамун тайёр шид.
ана бигем ки ма авҷои бардоштум хурдестиян баъд анами камтаракша хостум ки да шумо камера карда нишон диҳам ки анамо гӯштбироне ки ма гуфтум барои кӯдако ё ки барои калонсолон муфиде мулоимак бигем анами хеле тайёр кардам. Шумоам метавонед ки анами чӣ хеле ки ман тайёр кардам анам тайёр кунед ба шумо писанд мебиёяд. Ба ӯ шахсоне ки гӯшта чӣ мекунанд, гӯшта мулоимак жарид кардан мехоҳанд, ин барои ҳамвое сирхак агар қоқак мефоратона ӯ дига хеле жарид мекунад. Барои ҳамин чӣ хеле ки шумо дида будед ман ҳами гӯшти мирғи гӯшти чира якҷоя карда будам. Хай мавзе бардоштум хурдестиян яъне ми фарзандо гӯшти мирғи гуфтагӣ буданд я хеле гов гуфтагӣ буд. Барои ҳамин ман ҳамаша якҷоя жарид карда будам духтаро. Барои ҳамин инҷа як кусокша мондум ки шумо да нишон бидиҳум ки чӣ хеле хушрӯ пухтагия ина духтаро. Хушрӯвак пухтагия мулоимакай ина гӯшти говам боша инами хел мекунӣ мереза духтаро. Барои калонсолон ё барои инами бигем ки кӯдако бисёр хеле чии хубайда мулоимакай мисол зараршон намекунад. Инам хеле духтаро агар хостед чунин гӯшт жарид кардан инам хеле метавонед ки тайёр кунед. Хайр духтаро, то видеоҳои оянда видеоҳои моро пайгирӣ кунед, дастгириро фаромӯш накунед. Ҳамаи шумо зиёд миннатдорум. Хайр духтаро.